Дӯстони азиз, салом алейкум. Инами запчасти Тефало ҳар якташа бо худша корда дуроварда мешавад. Ина агар интернетотон соз боша, ина ман инҷа контакта нишон медиҳам, ки чӣ хел овуштагиай. Ина тагами ва ба качествои баланс съёмка кардистам, лекин намедонам, анамуну бехак камтар чота фиксатсияи камера кор накардиста шурӯъ, ки то что чиш кина. Ҳами контактора метавонед бардорен, хачам уже кор наметавона бидрояда. Ҳами Тифайл ҳар як контакто, мисол, метавонед нав нахари, ҷошда контактора кода, мисол, инхе ҷудо мешаванд, мебардориш, якдигаҷда мераса, бо корда медроя. Ва ҷа кнопка ҳастай барои киштанаш. Ҳолати, мисол, акаи намегум, я умр ва ю мумкин се чорта чоймонӣ дига кормона и ҳамун рӯзои маҷбурен ку ҳамитари метавонӣ када. Хая хезбо хизмат мекуна, хизмат кардан гирифт, мисол, ба ҳазур запчастша мехарӣ, янима мекунӣ то нав харидан тада мақсад. Баъд нав ки харидӣ, мечаспониш. Хуб, инами дарси мо дар бораи инами запчаста дуровардану корда, корда ки дуромад, хизмат мекунад. Хуб, то сухтанаша ҳамиян ёд гирез.